апай дилорома бисёр мепурсен духтаро ина курпача ва парда навистагия диден бинои Корвон Сити якум ошёна даян ҳами қадар курпачавориҳои фасон овардиянд, курпачаҳои тайёр овардиянд. Медонен комплектҳои пахтадори фасон аз 1100 сомон сар мешавад дар ҷои апай дилором. Духтаро то 5000 то 6000 курпачаҳои хушрӯ доранд. Комплектҳои фасон, курпаҳои арӯсии хушрӯ. Марамат биёен бинои Корвон Сити якум ошёна ҷои апай дилором. Рақамашон ҳаст, нависен, бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. Доставка ҳама ҷо доранд духтаро. На танҳо курпача, балки пардаҳои фасонам апай дилором шумода пешниҳод мекунад. ина апай дилором хичонам ҳастанд. Ассалом сазен апа нағзен борои наво вардена қахшрӯи курпачо беҳад фасон. Барои арӯсо тайёр кардесем. И заказа? Инкас айвосе. Заказ кардия на ина арӯса кора бинен. Ду комплект курпача гирифтам. Ира бинен чихе хушрӯ. Дар ҳақиқат ҳам Пакати. ина арӯсако анам хел заказ мекунанд. 8 курпа аст. Заказ тайёр кардиян 2 комплект курпача. Тамошобино ҳамаш профессиональни кори дастдӯст. Корошон дар апай дилором гарантия метиҳанд, беҳад кори хушрӯ доранд. Ҳам материалоша хушрӯ интихоб мекунанд. ҳам духтуш фасона ёхи тамошобино аз мо ҷудогона бо навор гирифта нишон метиҳем. Аллакай чанд вақте ки мо ҳамкорӣ мекунем, чӣ қадар одамо харидананд, аз тамоми ноҳияҳо заказ карданд. бисёр ҳам изҳори миннатдоригӣ карданд кортона. Гуфтанем ки ай тарафи ғарм, ай тарафи кӯҳ, ай тарафи ёвон бисёр заказ кардам. Варзуб ҳамин ҳама ҷо Тоҷикистон ба пеш. Тамошобино тамоми ҷаҳони дунё занг зада вай кардистан. дархост карданд. Боротон хушрӯ охе. Мана нигоҳ кунен тамошобино чихе хушрӯ ай комплекто. Я русак 2 комплект харидагӣ будай. Дидена ин новинка будай тамошобино ҳами комплекто ҳамаш ҳастай. Шумо комплектон ай чанд сма сар меша па духтагӣ? И комплектои матонамо ҳамаш 3000. 42 кило пахта дорад. Пахтош тоза ҳамаш дастдӯзи кубик духтагия. Кубик духтагия 42 кило пахта дорад. Бори нав. Февгари нест инҷа ба. Пахташ кати 3000 сомон. Беҳтарин. Тамошобинони азиз, ҷои апай дилором бозори Корвон, бинои Корвон Сити якум ошёна даяй. Ман рақамашонам мемонам, марамат метонен неми саршавии Корвон Сити якум ошёна даяй. Падвал не якум ошёна. Биёен аз наздик як борака корошона бинен, боварӣ дорум маҳқултон мешавад. Қайқро қиёфасон тамошобино ё курпачая на? Курпача бо дастархоншам аста. И дастархоншам будай дастдӯш. Мана марамат комплектш чанд сум меафта амина? Кори дастира. Пахташ катё. Агар бепахташ бигирам, манамин чиз 350 сомон. Якташа? Якташ 350 сомон. Клиента нигоҳ мекунем ки пахтара кам андозӣ. Чхелӣ кунем гуфт. Вобаста ба пахташа я? Ихе агар тоқа гирен тамошобино чанд метрае? 3 метра. Инами як қуруқи 350 сомон будай бепахта. Ана дастархонам дора, дастархонам метонен ки дархост кунен. Беҳадам фасон ай корои апай дилором. Марамат биёен. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити якум ошёна даян. Марамат биёен духтарако аз наздик саршавии бозори Корвон саршавии бинои Корвон Сити ай тамошобино якум ошёна. Марамат ира бинен коршона бинен чихе хушрӯ, чихе комплектои фасон танҳо дар ҷои апай дилором. нигоҳ кунен духтаракои хушрӯ, комплектои нотакрор, комплектои фасоне ки бисёр бисёр ҷо данестай борои эксклюзиви хушрӯ дар ҷои апай дилором беҳад бисёрай. Марамат ҳами комплектои шумо апай чанд сма сар мешава духтагӣ тайёр ина пахтадорош? ин магазин ба некин 1500 сомон сар мешавад. Вай дора пахтадор. 1100 сомонаш успевать кардистем. Пеш аз 1100 сма доштан, ҳози ай ӯ тайёр накардестия. Дорен? Дорему. Наличи нестаям, наличи нест. Леке доран. 1500 сма кадом шаяпа? 1500 сом инами хайтеко ай ду тараф хайтек духтагия. Чихена тамошобино. Пахташ кати як нима зурат? Пахташ кати. Зурат духтаро. Пахта. Мана тамошобино. Мо ба хотири чӣ кардем иҷа пули як бисёр нима зур. намемонад. Ба хотири ки одамое ки ҳаста ки 2 комплект мегиранд, 3 комплект мегиранд,
мисол зурашо намераса қимат чиза харидан неки пахтош тоза 1700 сомона Ана, 4 там курпача шо, 4 болиш ино ҳамаш бирюзовый цвето акция шуд 2000 40 кило пахта кати мана ино 1900 сомона ина тамошобино 1900 сом. дидена барои ин дар кортон боша биёен харид 40 кунен тамом кило нашида пахта кати. мана мана ин бирюзовый цвето ҳамаш акция кати шуд ҳамаш акция шид 1900 бирюзовый рангой бирюзовый аҳа ранги бирюзовӣ ҳози акция шида будай духтарако 1900 сом марҳамат 1900 сомон баъд ози бам барачӯи навом бозори корвон тарафи пажарка меша ами бинои корвон сити саршавии бинои корвон сити ами бино худаш якум ошёна марамад подвал не якум ошёна иққаи комплект фасона и чанд пулая па и 2200 сом 2200 иққа гулош хушру пахта имрамрои новинка на барачои новинка барачои новинка. мана марҳамат каседа дар кор ҳамон ҳамаш вишифка духтаро каседа дар кор бинен чихе хушру ира светка дошта бошада па расветкаош ҳаста ду тарафа будай диден хушруа ки дар кор шуд 2200 духтаро 4 курпача дора 3 метра 4 болиш дора марҳамат 2200 сомон пахтадор баъд духти апай дилором худаш эксклюзива ёхи хитон медонед чихе хушру медузан мана марҳамат кубик духтаги тайёр фасонак метавонен бо биёен ина хамилёноша бинен турки хамилёни турецки ин чанд пул будааст и 3000 аст 3000 мана марҳамат як тарафашад натонне як тарафаш бошад миллион мо 40 кило пахта кати 2100 сом 2100 сомон мана лекин қафошам бинен чихел кардагӣ ина духтаро вариантҳо беҳад хушрӯай духтаро бовар кунен беҳтарин модело нархи дастрас биёен комплектҳои фасон аз ами 1100 сомон сар мешава нависен ё доставкатон мекунанд тамошо бино хушругии курпачавориёра бинен курпачаҳои тайёра бинен аниқтараш баъд пардаои фасона бинен ҳамаи ҳамино маҳсули дасти апай дилоромай нигоҳ кунен чихе хушрӯай корошон ина ино хамилёни навая новинкаҳои фасон ира бинен и духта бинен охи турецки оригинал марама дар кортон боша ҳатман муроҷиат кунен апай дилоромда анами хел духти фасон кати духти кубик кати шумода тайёр карда равон мекунанд комплектошон аз 1100 сомон сар мешава қиматаш 5000 дорен чанд ҳазора дорен 6000 комплектҳои вай доранд эксклюзив доранд ина марамат нигоҳ кунен ҳами чанд сомаи хамилён хамилён 3000 и 3000 я 2 кило пахта дорад баъд пораи мо 330 айҷада дидем порашон 330 ай тамошо бино марҳамат 310 мумкин мешавад вақти пора мекунӣ бои майда мешада не вақти баъди духтан вақти пахта духтанда пахтае ки бисёр мемонед вай баланд мешавад 20 вақти духтанда уже 20 сантиметр гум мешавад дидена тамошо бино марамат ҳамаи ҳами чизо ба назар гирифта шудагиай анам хе духтои фасон курпачаҳои фасон дар ҷои апай дилорум ҳаста ина марамат курпача дар корайтона як борака ги тарафа бинен як борак иёра бинен охи борои эксклюзив шона чихе бисёра чихе хушрӯвай ина марҳамат дӯстони азиз мана иёра бинен ва иқа хушрӯ и бори навтонай фасон мана марҳамат ҳамаи ҳамино новинкояй ина бо як иқару сода хушрӯ аз ин нигоҳ кунед ҳами чанд сомая па 3500 сомон инам хе духти фасон кати духтарако пахтадор оригиналай духчон ина бо биёен бинен сифати коршона баъд метонен харидорӣ кунен духтарако медонен ира бепахташам ҳаста чизе ки доранд ку бепахтаам комплект доранд марамат муроҷиат кунен мана нигоҳ кунен хучихе фасонакае ишаишда хушрӯ бинои корвон сити даян якум ошёна да апай дилорум подвал не якум ошёна ина ё итальянскиан диден ина меоян қимати итальянски бежви сери чанд ранг омадагай хулас ина сериёша бинен чихе хушрӯ хулоса духтарако баъд медонен чи анаи пардаҳои хушрӯам апай дилором бисёр дорам пардаҳошон турецкиай мана марама дар кортон бошад нависен дарава как доставкатон мекунанд ира бинен пардаорам тайёр мекунанд чӣ намуд пардаи дар кора нависен шуна бо маълумоти бештар аз худшон пайдо кунед бинони азиз як боракак ина курпачавориҳои новинкаи апаи дилорома биненда ино медонен
итальянский модель, итальянский модель беҳад хушрӯ. И курпачада чӣ хушрӯ мебиёя. Истеҳсоли Туркия материалаш, лекин дизайни итальянский. Мана марамат бо ин пардаям комплект мекунен. Аҷоибот хушрӯай ки ина бори эксклюзив дар кортон боша. Мана бори эксклюзив дар ҷои Апай Дилором. Апай Дилором комплектҳои хушрӯ бисёр дорад духтарако. Аз ами 1100 сомон сар карда комплектшон то 6000 сомонара ҳастай. Ина итальянскиҳо ина миноян ҳамиёян 6000, ина марамат биненда чихо хушрӯчаян. Ана бадуни серира диден сандуқшам ҳастая. сандуқҳо ҳастанд. Ози ман ҳамин бояд ки пага биёран сандуқҳора. Ина касе ду комплекти вай мехаранд. Сандуқҳое ки дар ҳама ҷо 700 сомонанд. мо амура 500 сомон ҳисоб мекунем. дидана касе ду комплект курпачаворӣ мехаранд 500 сомонӣ да сандуқ метонен бигирен. Сандуқҳошон хушрӯ. Баъд нигоҳ кунен духтаро, ами курпачавории Апай Дилором дар ҳатто инами 1100 сомаш ко коршон ҳама хе хушрӯай ки 1100 сомонаш ҳатто биёян ина пахтаоша бинен, хоҳен бирен цехшона бинен. Хулоса пахтаошон тоза пахтаои қиматӣ кати кор мекунанд. Марамад ина дар кортон боша пахтаои 18 сомона ҳар як комплект да то 42 килора пахта истифода мебаранд. ҳамаш 42 кило. И инош уже аин зиёдтар. Бо у итальянко бо зиёд буда диден. 18 кило, 36 кило, 46 кило. Иной боло итавайо боша 46 кило буда диден. Чихе хушрӯ. бозори Корвон, бинои Корвон Сити якм ошё надаян. Нигоҳ кунен хушрӯгӣ ёра бинен комплектора. Неки дизайни барача. Мана марамат. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Доставка доранд духтарако, марамат нависен. Пардавориё юбочка ном доштияна. Ира бинен анамино ҳамаш новинка дар ҷои Апай Дилором омадагай. Марамат метавонен духтаракои азиз, метавонен омада аз наздик дида харидорӣ кунен ё фармоиш диен тайёр карда шумода доставка мекунанд. Ира бинен чихо хушрӯвай. Як боракак шумо пардаи тайёри Апай Дилором бубинен ку аҷоиботай. Мана марамат бинен ҳама намуди дизайна доранд дӯстони азиз. Ина чӣ дизайне дар корайтона баъд пардаошон Туркияй. Марамат дар кортон бошад, нависен турошона бинен чихо оригиналай. Шахсан ман худам аз Апай Дилором фақат мегирам. Дар кортон боша Апай Дилором да муроҷиат кунен. бозори Корвон, бинои Корвон Сити якм ошё надаян. Подвал не якм ошё надухтаро. Марамат биёен. Арусакои хушрӯ. Ина холаҳои тӯйдор. Нигоҳ кунен. Апай Дилором курпои фасони заказной овардагай. Духтагӣ тайёр. Нигоҳ кунен бо ҳамин хехшрӯ гарантияш кати. Ҳам пахташ тозаяй. Ҳам ина бахмалаш тозаяй. Ҳам духча бинен духти профессионални кори дастӣ. Марҳамат сатиношам сатинои тозая. Ина минора ҳамаша арусак заказ кардагай. Ҳозир ман хостум ки шумода заказшона кушода нишон тиян. Биненда чӣ хел тайёр мекунанд. Марамат ҳамино нархаш чанд мешад апа? 450 сомон. Ба хотир ки бахмал тозая. мо дамора фреб намекунем. Ина марамат бахмали тоза. Мана марҳамат дидена бахмалои тоза сатинои қиматӣ хушрӯ. Мана духти фасон ҳамаи ҳамин якташ мисол пахтадор оригинал бо пахтаошон духтаро 4 дона мондагӣ нест. Бисёр пахтаи тозаи якум сорт кати 5.5 килограмми мондагиян. Мана нархаш бошад духтарако марамат 450 сомон. Тамоми намудаш ҳастай. Бахмал дар корай. Мана ин намуд ва ё ҳастай кындалай ё. Хулас чӣ намуд дар корай доранд барои арусако. ҳалқи мардуме мана айни мана нуробод ғарм бисёр мебиён бепахташам ҳастай. Бепахташам будай тамошо бинан. Бепахташа бигирен шумода хеле арзон мешавад. Бепахташа барои бурдан. бозори Корвон. Чизе ки да 10,000 сомон мехаред, иҷода уже 6,000 сомон да мехаред. тамошобина бозори Корвон. Марҳамат биёен. Бозори Корвон, бинои Корвон Сити якм ошёнадай Апай Дилором аллакай ҳама мешиносанд. Ина биёен ё ки дархост кунен доставкатон мекунанд. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. Хайр, саломат бошед.